Ассалому алайкум. Дар кадом давлат хоидани сақич расман ман аст? ҳар сол дар ҷаҳон тақрибан 100 тонна сақич мавриди истеъмол қарор мегирад. солона сақич ба $21 миллиард фурӯхта мешавад. имрӯзҳо маззаҳои сақичи резинӣ гуногунанд. аз ҳама ғайриоддӣ таъми васабӣ, мурғи марҷон, бургер, вино, коньяк, себ, тарбуз. дар сақичи резинии замони мо компонентҳои зенин мавҷуданд. 20% резин, 60% шакар, 29% шарбати ҷуворимакка, 1% хушбӯйиҳо мебошад. ин формулаест ки ба ҳама истеҳсолкунандагон тавсия дода мешавад ва онро қатъиян бояд риоя кунанд. аммо истеҳсолкунандагони муосир дар он бисёр чизҳои нолозими кимиёвӣ, бӯйхушккунандаҳо ва дигар чизҳоро илова мекунанд, ки метавонанд ба саломатии инсон таъсири манфӣ расонанд. аз ин рӯ табибон маслиҳат медиҳанд ки сақичро аҳён истифода баред ва онро на бештар аз 5 дақиқа хоед. дар як кишвар хоидани сақич расман манъ карда шудааст. дар фурӯш танҳо резини зидди никотин ва кариеси дандон ҳаст, ки онро ҳам танҳо бо дорухат харидан мумкин аст. шояд нафаре аз шумо аз ин хабар огоҳ бошед. пас акнун дар комментария нависед ки аз байни ин 4 давлате ки пешниҳод мешавад, дар куҷо хоидани сақич расман манъ аст? чин, ҳиндустон, сингапур, тоҷикистон.